намоиш фурӯши китоб дар назди вазорати фарҳанг шумораи зиёди дӯстдорону алоқамандони китобро ба ҳам овард. Дар ин рӯз ноширони ватанӣ китобҳои бадеӣ, илмӣ, адабиёти бачагона ва тарҷумаи бадеиро ки бо сифати баланд чоп шудаанд пешниҳод намуданд. роҳбарияти вазорати фарҳанг зикр намуданд ки намоишфурӯши китоб дар заминаи дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон баргузор шуда, ҳадаф аз он ҷалби тамоми қишри ҷомеа махсусан ҷавонону наврасон ба китобу китобхонӣ мебошад. дар доираи нақша чорабиниҳои вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи ҷашнҳои миллӣ аз ҷумла ҷашни Наврӯз, рӯзи модарон тасмим гирифтем ки дар қатори пешниҳоди ҳунарҳои мардумӣ ба тамошобин ташкили намоиши ҳунарҳои мардумӣ, барномаҳои консертӣ бо иштироки аҳли зиё, шоири нависандагон, ҳамчунин намоишфурӯши китобҳои тозанашри нашрияҳои тобеи вазоратро ба роҳ монем ва дар ин сол бори дуввум аст ки ин ҷараён мегирад, ин намоишфурӯши китобҳо ва махсусан ба ифтихори рӯзи модар ки китобҳо ва маҷмӯи шеърҳое ки дар васфи ситоиши модар аст рӯи чоп омаданд ва беҳтарин тӯҳфае ба модарону хоҳарон аст. бояд гуфт ки рушди анъанаи китобдориву китобхонӣ яке аз самтҳои умдаи сиёсати фарҳангии президенти Тоҷикистон дониста мешавад. Ба таъкиди сарвари давлат китобхонӣ роҳи асосии баландбардоштани сатҳи маърифат аст. ҳамин аст ки ҳамасола бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи муайяни адабиёти илмиву бадеӣ рӯи чоп меояд ва ба дасти хонанда мерасад. дар ҳамин замина бори нахуст дар таърихи кишвар бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҳисоби фонди захиравии сарвари давлат силсилаи китобҳои қаламкашони барҷастаи тоҷик ахтарони адаб иборат аз 50 ҷилд бо сифати баланд ба нашр расид. таи чанд сол аст маблағгузор аз фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ мегардад. теъдоди зиёди китобҳо ба нашр расиданд аз адабиёти классикӣ, аз адабиёти муосирии тоҷик, асарҳои таърихи илмӣ, асарҳое ки дар сарредаксияи энциклопедияи миллии тоҷик, нашриёти адиб, нашриёти инфон ва табриздан имрӯз ба маъраз гузошта шуданд ва ягона васила, ягона робитае ки имрӯз фарҳангро ба ҷомеа ва ҷомеаро ба фарҳанг наздик мекунад, робитаро устувор мегардонад, маҳз ана ҳамин роҳандозӣ кардани тадбирҳои муҳими фарҳангӣ аз ҷумла намоиши китобҳои тозанашр мебошад. намояндагони вазорату идораҳои гуногун ба намоишфурӯши китоб омаданд. Нашриётҳои ватанӣ садҳо номгӯи китобро ба намоишфурӯш бароварданд. китобҳо бо нархҳои дастрасу сифати баланд пешниҳоди харидорон гардиданд. таваҷҷӯҳи Мизоҷон собит кард ки иқдоми ташкили намоишфурӯш корагар буда аз манфиат холӣ нест.